ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагии ман аст. умедворам ки ҳамагитон рӯзи хубу хуш дошта бошед. як рӯзи беҳтарин боша барои шумо имрӯз. тамошобинони азиз, влоги имрӯзаро аз ан ҳамин асало сар мекунем. марҳамат кунед духтару заказ кунед. кадометонда ки дар кораи асалои фурӯшиан рақамҳои савдогарам мемонам, бо боварӣ заказ кунед. ба тамоми шаҳрҳо доставка доранд. чӣ намуд асале ки буфора шумода дилхоҳ асалдон ҳастад дариҷа заказ кунед. ба тамоми шаҳрҳо доставка доранд. марҳамат кунед тамошобинони азиз, ба ҳамин рақамҳо занг занед. тамошобинони азиз, ман чанд қабат влог партофтагӣ набудам. кӯдаки майда қадичқале фақат айдими кӯдак мешавам, прогулка мебироем, хона медуроем. исту ҳамин хел рӯзо калташака дар рӯз мегзара. ба чанд қа видеои пеш бай кардагӣ будам. дар телефон сиёнка карда монда будам. ин рӯз мепардам пага мепардофта бисёр шуд удалит кардам, пами телефон пур шид. кӯдака бисёр сурат мегирам, вай мекунам сиёнка, ягон чӣ мекунам, пами туш пур шид. бисёр видеора удалит кардам. баъд намиҷа ягон видеоиш ки мондагӣ буд ай тобистон бигем ҳоли хунукӣ нашида ҳавайора мондам. тамошо кунем кӯдакчара. кӯдак калон шудаги худора шукр. иншоллоҳ хай умракша худованд дароз куна. мошоаллоҳ хела калонак шудаги. иҷа хай намедонам чанд моҳагиш буд. ин влогои чанд моҳ пеша духтара мондагим. худованд ба ҳамагитонам хали нинича бачача насиб гардона. касоне ки орзуи фарзанд шудана доранд, худованд ноумедтон накуна, шуморам соҳиби нинӣ куна. дар ҷабуша ман балкон буровардамша бега будак. ҳавои тоза буранам, хонаҳо гарман, охи 11 этаж даем. ҳаво чӣ қа гарм буд. баъд ҳавои тоза буд, намозои шом шиста буд қариб. вай кардам, балкон буровардам, дар ин балкон дури корзинкада мондамша. чӣ қа ҳавои тоза маъқулай гӯдак мода. дар ҳавои тоза мебирои дарав хоб мекуна. ҳаминҷа дар хоб рафт, дар пеши камтари истодум. мехе тобистон буд, рӯзои ҳавои гармӣ. боз зимистондам ҳар рӯз мебироем прогулка, камтар 1 соати мегардем. тобистон қариб 2-3 соат прогулка мекардем берунда. боз 1 соат мекунем, линҷакош хунук мехӯрад, ба дарав хона медуронумша. як хел рӯзе ки берун набурорум, ҳамин балкон мебуронумша. балконда камтар мегирем ҳавои тоза бо хона. ҳамин хел дӯстони азиз, влога то охирша тамошо кунед. пичкози распаковка чек мекунем. айберес либос барои кӯдака харидагем. ина либосош майда шидан, майкачои таҳпӯшагам чоки дошт. ман наёра айберес заказ кардамша. майкачако ё айтак зимистонам боша айтак мепӯшонем, ай боло жемпирча ягон чӣ. ина якта майко барои кӯдаки 3 моҳара. ай пушакча дар болои либосон хайра серам ма якбор мешум. ана бо ина футболкачако нехе сери и сиёҳ. ин барои кӯдаки майдача. хеле майкачо ма гирифта будим, ҳамаш майда шудан. тамошобинони азиз, баъдана хеле киртачои тикмачош ай пеша ки осон пушакаирам нағзай. ина ё гирифтамша, ё қати 1400 будиям. машин футболкам хали чизо. иш камтар размериш калони бадай майда набуд. ма калонша гирифтам, размери 90. калонай хай намедонам 1 сола 2 солагида меша. 1 солагида ҳамчуне кушодак мешавад. размери майдаш просто набуд. тамошобинони азиз, баъдам калонша заказ кардам. медонед 200 чанд рублан ино. аксия рафти чизои тобистона арзон шудааст дар вайбериста. зимистона ҳозир қимата. ишам слишком калон буда. як размер дошт охи. изорчаш хай нормальниё. калони бад беҳад. размери 80 ба фикрам. ойна 80 гирифтам. калонтар гирифтам, бовар кунед дафъа либосои гирифтагим дарав майда шудан. калонтар ҳози нағзай ки кушодак кӯдак мепӯшад. изорчакош як хелаш қати изорчашон будем.
74. 74 نمی‌هازی به فکرم همین داشت تنگه کودک دستکش خیلی تنگی بدن. 74 مایده هازی کودک ایزورچش میشه بخیر. بعد یک تنه خیلی سوسکا گرفتم شه. سوسکاش هست نمی خوشرک نمیدونم این سوسکا را میگیره نمیگیره. یک صورتکش خوش رو برای صورتکش ما گرفتم. او سوسکاش صورتش کرشید رفت بگیر. سوسکا که یک کودکش بود. نمیگه دست بکوف که چکی امروز دوستانی عزیز. نلی بوسه همش نرخه که ارزون کتی قیمت نیستن. مایکا چو 250 به فکرم بدن این همیوش. انا 200 ایو 300 بدن 300 رو بولد پر همین خیلی همش هر خلاصان آخوش ایرون برون.